модаре буд, ягона фарзанд дошт, писар. вақте писараш ба синни балоғат расид, ӯро хонадор кард. рӯзе аз рӯзҳо писар аз кор ба хона баргашт ва ҳамсари ӯ давон ба сӯяш бо чеҳраи ғазаболуд омаду гуфт: модари ту маро ҳар гуна кор мефармояд, хӯрокҳои зиёд мехӯрад ва ман бошам аз дасти модари ту монда шудам. бояд модаратро аз хона пеш кунӣ, вагарна ман аз хона баромада меравам. писар ба гапҳои занаш рафта модарро аз хона пеш кард. ӯро гирифту ба як деҳаи дурдасте бурд, ки дар он ҷо як хонаи вайронае доштанд. ба он ҷо бурда монд. дар як рӯймолчае нон ва мевагӣ, қанд ва ҳар гуна мағзу шағзи дигареро бор карду модарро бурд ҳамон хонаи вайрона партофт. баъд аз як ҳафта ба хабаргирии модараш рафт. дилаш қарор нагирифт. рафт дид модараш сеҳату саломат нишастааст. модар ҳама чизро хӯрдааст ба ғайр аз себ ва қанд. писар дарҳол омаду гуфт: модар, чаро ҳамаи чизҳоро хӯрдию ин себу қандро нахӯрдӣ? модар бошад бо як чеҳраи хандон, бо як табассуми зебое гуфт ки писар ҷонам, ман фикр кардам ки ин роҳ дур аст. ту аз роҳи дур ба хабаргирии ман хоҳӣ нахоҳӣ меоӣ ва дар роҳ гӯш намемонӣ. ман ин себу қандро барои ту мондам ки ту дар раҳ гурусна мондаию вақте ба назди ман мебиёӣ инҳоро бихӯрӣ.